салом тамошобинони азизу арҷуманд. Мусаллам аст ки дар чанд соли гузашта фасли зимистон нисбатан гарм омада буд. Шурӯъ аз 10 январ дар ҷумҳурӣ ҳаво сард гардида барф борид. мутахассисон бориши барфро дар фасли зимистон ба манфиати табиат ва мавҷудоти он арзёбӣ мекунанд. ҳамчунин барф яке аз манбаъҳои асосӣ ва нигоҳдорандаи пирияхон низ дониста мешавад. бинандагони гиромӣ, бояд тазаккур дод ки яке аз самтҳои асосии фаъолияти муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат муаррифии олами набототу захираҳои табиӣ мебошад ки вобаста ба ин тасмим гирифтем бо иштироки олимон ва коршиносони соҳа суҳбату барномаҳо таҳия намоем. дар бораи оне ки барф ба табиат ва соҳаи кишоварзӣ чӣ манфиате меорад, мо ба студияи барномаи суҳбати рӯз даъват намудем Сулаймон Раҳматов, мудири шуъбаи мевапарварии Институти боғу токпарварӣ ва сабзаводкории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистонро. Хуш омадед ба барнома. дар оғози суҳбат хуб мебуд дар бораи аҳамияти бориши барф ва сардӣ дар фасли зимистон ба дарахтҳои мевадиҳанда ибрози назар мекардед. ҳавои сарде ки ва боришоти барфе ки санаи 10 январ ба ҷумҳурии мо ворид гашт, ин боду ҳавои мавсимӣ буда, ин қоидаи табиат мебошад. албатта ин боду ҳаво ҳатман дар ҳамин вақт зарур аст, чунки зиёд шудани оби дарёҳо, зиёд шудани оби чашмаҳо, алахусус баланд шудани ҳосилнокии дарахтон мевадиҳанда ва сифати онҳо маҳз аз ҳамин давра вобаста аст. чунки дар солҳои қаблӣ баъзе вақт мешуд ки аз сабаби барвақт бедор шудани дарахтони мевадиҳанда баъзе хунукиҳои баргардандае буданд ки ана ба ҳамин дарахтон мевадиҳанда таъсир мерасонанду особ мерасонанд, дарахтон ҳосилнокиҳошон паст мешуд. ё ин ки боришоти барф набуд, ин боришоти барф набуд, заминро бо хокро пурра бо намӣ таъмин намекард. дар давраи ғурабандии дарахтони мевадиҳанда дарахтон аз об танқисӣ кашида меваҳои онҳо хурд мешуд. дар бораи хунуки сардӣ агар гӯем, ин сардӣ дар ҳамин давра албатта хеле муҳим аст, чунки дар дарахтони мевадиҳанда агар гӯем аз ҷиҳати хусусиятҳои биологии дарахтони мевадиҳанда, ин дар ҳарорати миёнаи шабонарӯзӣ аз 10 дараҷа боло гармӣ, ин метавонад дар як чанд муддат дарахтон аз давраи оромӣ бароянд. яъне чӣ тавр дарахтон оҳиста оҳиста давраи мухчакушоиро сар мекунанд. сардиҳое ки андак сардие ки бармегардад дар охири зимистон аввали баҳор, метавонанд ана аз ҳамин сардиҳо вобаста ба дараҷаи бедоршавии дарахтон осеб бинанд. алахусус мухчое ки бедор шудан, мухчо аз сармо осеб дида маҳсулотнокӣ, ҳосил ва сифати мева хеле паст мегардад. хушбахтона ана сардии ҳаво ба мо имконият медиҳад ки хусусан ба дарахтон имконият медиҳад ки давраи оромиро дурудароз кунанд, яъне давраи карахтӣ чӣ тавре ки мегӯянд, давраи карахтиро дурудароз мекунанд. ана аз ҳамон сардиҳое ки бармегардад, аз ҳамон сардиҳои аввали баҳор ё ки охири зимистон бошад, осеб намебинанд. дигар ин чи ки дар бораи таъмин намудани хок бо намӣ, дар бораи таъмин намудани хок бо намӣ, ана замон баъзан дар фаслҳои зимистон, дар охири фасли тирамоҳ ки боришҳои шадид буд, боришҳои тез буд, ин албатта то як ҷое ки лозима ҳаст ба дарахтони мевадиҳанда то чуқурӣ дар корӣ рафта намерасад. хусусан барои дарахтони мевадиҳанда намии фоиданок бояд 1,5-2 метр бояд бо намӣ хок таъмин бошад. яъне то 60-80% вобаста ба ҷинсҳои дарахтони мевадиҳанда мебошад. аз ҳамин барфе ки боридааст, гарчи то чуқури 1,5-2 метр намиро таъмин карда натавонад, гарчи то як дараҷае метавонад ки намнокии хокро таъмин кунаду дар оянда дарахтони мевадиҳанда метавонанд аз ҳамин намнокии ғумшудае ки ҳозир мавҷуд аст, намно истифода бурда сифати мева ва ҳаҷми мева калон шавад. дигар он чи ки аз ҳамон нуриҳои минералӣ органикӣ ки деҳқонро кишоварзон дар фасли охири тирамоҳ аввали зимистон ба дарахтон медиҳанд, ана ҳамон дар бовоситаи об, онҳо ба воситаи об ҳал шуда ба хок ҷабида ва дарахт метавонад ба решаи худ онро дар вақти зарурӣ ҷабида гиранд. агар дар боронҳои шадид бошад, намӣ то чуқурӣ лозима намеравад, ана ҳамин нуриҳои органикиё ки минералӣ бошад, баъзе вақт ҳатто онҳоро шуста мебарад аз борон. лекин барф бошад, онҳоро нигоҳ медорад ва дигар он чи ки структураи хок ва сохти механикии хокро беҳтар мекунад.
дар ҳолати ба амал омадани сардӣ ва барфи зиёд аз ҷониби кишоварзону боғдорон кадом тадбирҳои агротехникӣ бояд андешида шавад? агар вобаста ба ҷинсҳои дарахтони мевадиҳанда гӯем донакдорону тухмакдорону зироатҳои субтропикӣ аст, ситрусиҳо ҳаст, ин дар ин ҷо тухмакдорону дарахтони тухмакдорону донакдорон ба сардӣ тобовартар ҳастанд назар ба дарахтони зироатҳои субтропикӣ ё ки ситрусӣ гӯем. аз ин ҷо инҷо хавф таҳдид намекунад ба дарахтони донакдорону тухмакдорон, лекин зироатҳои субтропикӣ ҳастанд. зироатҳои субтропикӣ ба монанд ки дар заминҳои кушод парвариш меёбанд, онҳо метавонанд як хатари таҳдид кунанд баъзе хунукиҳо. фарз кардем дар зироатҳои субтропикӣ агар гӯем анор, анҷир ва хурмо, ки хурмои шарқӣ мегӯянд, ки хурмое ки дар мо мерӯяд, онҳо метавонанд анор, анҷир то хунукиҳои 16-18 дараҷа, ин вобаста ба давомнокии ҳамин хунукӣ аст ва дарахти хурмо бошад то 20-25 дараҷа тоқат мекунад. навниҳолҳо бошад, ниҳолҳое ки зироатҳои субтропикӣ назар ба дарахтоне ки мевадиҳанда дарахтони калонсол ҳастанд, ба хунукӣ усторияташон хеле паст аст. онҳо метавонанд дар хунукии дарозмуддати аз 12 то 15 дараҷа, аз 10 то 15 дараҷа аз сармо осеб бинанд. дар ситрусиҳо гарчанде ки дар гармхонаҳо парвариш карда мешавад, ба ҳамин тавсия дода мешавад ки хусусан ба ҳамин кишоварзон, деҳқонон тавсия дода мешавад ки бояд ҳарорати ҳадди ақаллан аз 10 дараҷа боло бошад, мусбӣ бошад. дар ҳолати баръакс агар ҳарорат аз сифр поён шавад, метавонад ҳамин дарахтҳои лимӯ, дигар апелсин бошад ё ки мандарин бошад, грейпфрут бошад, аз хунукӣ осеб бинанд ва беҳосил мемонад, маҳсулотнокиашон паст, ҳатто то дараҷаи хушавӣ рафта мерасанд. лекин дар дигар зироатҳои кишоварзӣ, хусусан картошка ё ки зироатҳои сабзавотӣ гӯем, гарчанде дар чуқурина он қадари хок ҷойгир ҳастанд, кишт карда шудаанд, метавонад аз сармо осеб бинанд. ба ҳамин хотир барои эмин нигоҳ доштани онҳо бояд барои рӯпӯш кардани онҳо бояд аз арамайда, пории пусида ё ки боқимондаҳои алафҳои табиӣ ва дигарҳо омилҳо истифода бурда ҳамин инҳоро зери пинҳон кунад, то ки аз ҳамон сардиҳое ки таҳдид мекунад, аз сардиҳо осеб набинад. бориши барф ва сардӣ ба минтақаҳои кӯҳсор чӣ манфиат дорад? албатта бориши барф ва сардӣ дар кӯҳсор асосан баъзан дарахтони зироатҳои субтропикӣ, дарахтони гармидӯстдор парвариш карда намешавад. фақат дарахтоне ҳастанд ки дар кӯҳсор албатта ба хунукӣ тобовар ҳастанд. дарахти себ аст, нок аст, минтақаҳои агар водии рашт гирем, файзободро гирем, дигар минтақаҳои дар баландикӯ, ин хусусан парвариш меёбад, себ, нок ва дигар донакдорон парвариш меёбад, онҳо ба хунукӣ тобовартар ҳастанд, аз хунукӣ зиёд таҳдид намекунад ва боришоти барф аллакай як вайдор манбаи захира намудани намӣ дар хок зиёд мешавад, чунки дар ҳамин заминҳои лалмӣ то 8 соли охирро ба назар агар гирем, аз соли 2015 то ҳамин давра, хусусан дар заминҳои лалмӣ ки аз заминҳои лалмӣ аз ҳарорати баланди ҳаво, аз боришоти кам дар фасли тобистон, ҳамин дарахтое ки дар боғҳое ки дар заминҳои лалмӣ парвариш меёфтанд, оҳиста оҳиста ба хушкшавӣ майл карданд. баъзеашон пурра хушкшаванд, баъзеашон дар ҳолати хушкшавӣ қарор доштанд. аз ҳамин норасоии намӣ дар хок буд. маҳз ҳамин боришоти барф ва хунукӣ, боришоти барф ки бисёр дар кӯҳсор аз ҳамин метавонад ки намии хокро таъмин намояду дар оянда, дар вақте ки дар корӣ, дар фаслҳои ғурабандӣ ё ки ташаккулёбии мева, маҳз ҳамун дарахтони мевадиҳанда аз ҳамин намии захирашуда аз хок истифода баранд. дар хулосаи гап ки ин метавонад боришоти барф ва ин хунукӣ дар ноҳияҳои кӯҳӣ ва наздиккӯҳӣ аҳамияти хеле калон дорад, манфиаташ хеле хуб мебошад. яхомондӣ дар чунин ҳолат ба заминҳои кишоварзӣ чӣ таъсире дошта метавонад? албатта умуман боришоти барфро ба боришоти барфу ҳавои хунук нигоҳ накарда, ҳатто дар ноҳияҳои водигӣ, дар ноҳияҳои фарз кунем дар водии ҳисор, водии вахш, дар қисми шимоли ҷумҳуриямон метавонем ки ба яхомониву
омонӣ захиравӣ шурӯъ намоем ба ин нигоҳ накарда. Яхомонӣ бояд қоидаҳои худро дошта бошад. Хусусан яхомонӣ асосан барои ҳам омонӣ захиравӣ ҳисоб мешавад, ҳам яхомонӣ дар кадом хотир, ба он хотире ки метавонад албатта он ҳашаротое ки зараррасоне ки дар зери хок пинҳон шуданд, маскан гирифтанду тухм гузоштаанд, метавонад аз ҳамин яхомонӣ дар ҳарорати паст, вақте асосан яхомонӣ дар ҳарорати паст гузаронида мешавад, аз ҳарорати паст онҳо несту нобуд гарданд. Ва намӣ бояд то чуқурӣ 1.5-2 метр бояд то чуқурӣ дар корӣ рафта барои дарахтон мевадан лозим аст, бояд рафта расад. Яхомонӣ хусусан дар боғҳое гузаронида мешавад ки бояд ин дар заминҳое ки аз об дар фасли камоби танқисӣ мекашанд, хусусан тарзҳои омонӣ чунин аст, бояд ки ҷӯякҳо на кам аз 100 то 120 ёки 130 метр бошанд, чунки дар ҳолати баръакс агар ҷӯякҳо калон бошад, оби мондаи мо то охири ҷӯяк нарафта ё ях мегирад ёки ба дигар самт равона мешавад. хулосе гап мо пурра ин яхомониро таъмин карда наметавонем. Бояд ҳатман дарозии ҷӯякҳо аз 100 то 130 метр бошад ва ҳамин давомнокие ки об меравад то охири ҷӯяк бояд ки 2 ёки 3 шабонарӯзро ташкил кунад. Ин дар як мавсим ки дар фасли зимистон 1 ё 2 бор бояд яхоб монда шавад. Албатта дар фасли зимистон мувофиқи қоидаҳои агротехникӣ вақте ки замин дар ҳолати лой қарор дорад, ино деҳқонони мо медонистанд, аз таҷрибаҳо муайян карда шуд, бояд ки вақте ки замин дар ҳолати лой будан ҳаст, бояд ки замин шудгор тавсия дода намешавад, чунки дар ин ҳолат структураи хок сахт мешавад ва хубтар мешуд ки дар ҳолати фасли баҳор мешавад, айни кишту кор мешавад. Дар ҳамон ҳолат албатта деҳқонон нигоҳ карда местоянд давраи ҳамон хок, вақте ки хок ба шудгор тайёр мешавад, бояд ки дар ҳамон давра ба шудгори замин шурӯъ кунанд ва албатта заминҳое ки шудгор мешавад бо техникаҳое ки тракторҳои тасмачарх бояд шудгор карда шавад, то ки структураи хок сахт нашавад ки ва структураҳо зич нашавад. Манфиаташ бештар аст аз он тракторҳое ки бо чархҳои резини ҳастанд. мутахассисон низ ба кишоварзон хусусан боғдорон тавсия медиҳанд ки барфи танаи дарахтон аз ҷумла дарахтони меваи донакдорро дар ин шабу рӯзҳо тоза накунанд, зеро барф имконияти ҳимояи навдаҳои дарахтонро дорад. барфро дар заминҳои лалмӣ ва обӣ дар атрофи решаи дарахтон ҷамъ овардан ба манфиат хоҳад буд. дар ин ҳолат барф решаи дарахтонро бо намии дуру дароз таъмин мекунад. инчунин барфи ҷамъшударо бо хок ва хас якҷоя намуда дар зери дарахт гузоштан лозим, то он тавонад дарахтро дуру дароз карахт нигоҳ дорад. ҳамчунин дар ин шабу рӯзҳо яхобмониро мувофиқи талабот ба роҳ мондан низ тавсия дода мешавад, чунки яхобмонӣ имконият медиҳад ки ҳашарот ва касалиҳои дар хокбуда ва дар атрофи дарахтон вуҷуд дошта нобуд гарданд. бо роҳандозии ин тадбир давраи гулкунии баҳории дарахтон дар фасли баҳор дертар оғоз мешавад. вақте ки давраи хунуккунии ногаҳонии фасли баҳор безарар гузашт, метавон ҳосили хубу босифат ба даст овард. барои маслиҳату тавсияҳои судманд ҷиҳати истифодаи имкониятҳо аз барф ва манфиати он дар соҳаи кишоварзию боғдорӣ ба шумо изҳори сипос менамоем. бори дигар хушомадед ба телевизиони илм ва табиат. ташаккури зиёд. бинандагони гиромӣ, дар суҳбати мо ҳузур доштанд Сулаймон Раҳматов, мудири шуъбаи мевапарварӣ Институти боғу токпарварӣ ва сабзаводкорӣ Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон. то барномаҳои дигар шоду пирӯз бошед.